قلب سما نحو سما مترنما. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани пирашкӣ барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима оби гармак, дрож, намак, шакар, тамом духтаро, орд, дигар ягон чи равған, тухми хали чизо надора. пирашкӣ оддие ки болаззат буд. вақти пеш мехаридем дар бозоро, ана михела обу намак қатия, дрож қатия, орд, дигар маҳсулот надора. беҳад пирашкӣ болаззат мешава. анам хел мешӯрем. агар як варианти дигаршам меша ки систар бишӯрем духтаро. хамири систа кшда пирашкиё формаша гум мекуна, лекин маззаш беҳад хубай ваям. ай хел хамири камтар сахттар шда, ям сахти бад нест духтаро. миёнаҳай и камтар ҳамо формашда хушрӯ меиста. иҷода ма картошкара гирифтам, амхе реза карда, пус карда ҷӯшондам бо намак, якта пиёза таф додам дар рӯған, ами зира мурч кардам, дарунашда ҳамроҳ кардам, даруни начинкашда. пирашки раси духтаро бинен чӣ хел ково ки хушрӯ шуд. мегирем шай намихел тақсим мекунем, чанд қайки шава ҳамаша равған карда тақсим мекунем. боло ҳами коврикда кардам ки удобнияй намечаспа резинда. и силиконови коврикай анамихел ҳамаша ки тақсим карда мемонем, рӯ гирифтан мегира. вақти рӯ гирифт, начинкаша картошкара ҳамроҳ мекунем, пюрера мепечонем, мемонем бо меиста 10 минути дига бо меиста, бо рӯ мегира. вақти рӯ гирифт, ҳамиқа ково ки хушрӯ мебия пирашкиё. пирашкӣ бениҳоят болаззат мешава. начинкашам хел пур мондан мегирем. хоҳем шумо начинкаша дигар кунед духтаро. вариантҳо беҳад бисёрай барои пирашкӣ. капус қатӣ мешава, гӯшт фарш қатӣ меша, фарши жарини қатӣ. дар авғани алоби миёна баланди бад набоша, амхел таф дода мегиремша. бинед чӣ сирха карда гирифтам. инамҷа ҳамаш инам қашид пухтагиём. дар инҷа духтаро тарзи тайёр намудани салати сабзигӣ корейскӣ хоҳиш буд, хоҳарако мепурсидан. ина ма тайёр кардам, лекин каналамда чанд бор будак бо дар амазон ма барои ош кардам. имрӯз мо духтаро садақа дорем дар хонаи хуштоманам. ош бояд тақсим кунем, ҳавлӣ меравем. нишонто метиҳам навори ҳамо ош кардана дар ҳавлӣ. бо мо бошен. раҳмати калон барои дастгириҳотон. занҳои азиз, ширкати атомӣ бо нуфузтарин ширкате дар ҷаҳон астай. номери 1. бениҳоят корш осонай, маблағи баланд дора. маоши ҳар моҳаш аз 100 000 рубл болоҳай. корш осонай, дари 6 моҳ як бор харид мекунен. ҳар моҳ маоши худтона мегирен, плюс бонус мегирен. кор аз чӣ вобастагӣ дорад? танҳо 2 одам ягон хеш ё дугона мебиёрен, таги худтонда структура месозен, беҳад кор осон мешава. вақте ки структуратон калон шуд, маош боло шудан мегира, баланд мешава. ба забони як тоҷикӣ худмо метонен духтаро шумо кор кунен дар группа доранд. забон донистан дар кор нестай. дар ин ширкат бо забони тоҷикӣ худмон шумо метавонен кора пеш барен. кор беҳад осон. маҳсулотое ки дора ҳамаш беҳтарин маҳсулотое барои харобшавӣ, барои дарди сар, барои стресс, иммунитета баланд кардан, мӯи сарро нарезондан, ҳамашда доруҳо дора, шампун дора барои мӯи сар, витаминҳои беҳад нағз дора, хемохем барои иммунитета баланд кардан. шумо метонен муроҷиат кунен, кора омӯзен, кор кунен. номеро рӯи экран дай нависен духтаро. салати сабзигида ман хел гашнича калон реза мекунам. намак, мурчи сиёҳ, мурчи сирхак, баъд ғураи гашнич, равған, чеснок, соевии соус камтарак мекунам, бисёр не. бинен духтаро, иҷама порси бисёр кардагем. ҳозир дидестен ҳами косаи шишагира и беҳад калонай, ҳама размери калонай. иҷода ма 2 там хали косаи шишагӣ кардам барое ки тақсим мекунамша. приправора ҳамаша боло ба боло ҳами хел мепошем. равғана гарм карда ма бисёртар кардагим, равғанша бисёр ҳамроҳ мекунам. вақте шумо камтар кунед, шумо расшоти худтона бигирен ки маҳсулотча камтар боша, приправоша бо камтар ҳамроҳ мекунен. ма ки бисёр буд, бисёртар ҳамроҳ кардам. духтаро, анам хел равғанша каме бисёртар ҳамроҳ кунен шумора, барое ки равғани бисёр бо лаззатча дигар мекуна. анам хел равғани гарм да болу чеснок приправаҳо бо як
лаззати дигар пайдо мекунад, беҳад болаззат мешавад. салати сабзигӣ ба ош ҳами хелам хурданда нағзай ман тайёр кардам. Иҷа бисёр аёзи иҷа камша машмуда нишон додам. бисёрша баъд гирифтем, ҳамаша ҳавлӣ рафтем. пирашкиёрам ҳамаша тайёр кардам. пирашкирам бурдум тақсим кардам дар ҳавлӣ. духтаро иҷада ош тайёр кардестан. аллакай мо ҳавлида расидагием. зирбаки ош ҷӯшидестай. хай оша ҳама медонанд. духтаро иҷа оши бисёрай, деги калонай. аллоҳ хайр кардагимона қабул гардонад. дар ин моҳи бузург ҳами кӯшиш кунен, садақа кунен. медонам ки ҳама медона ира, лекин бо кӯшиш кунен пухтагиётонам садақа кунен. ба ҳамсояҳо, ба ягон ҷое ки интернатҳо ҳастанд, касере ки зӯруш мераса, ҳар ҷода садақа кунен. духтаро ҳамиқа ҳаво хушрӯ буд. бо да ками рамол хушрӯ натофтагӣ. ҳамиқа гарм, сабзаҳо буромадагӣ, нами теппаҳо да сабзаҳо буромадагӣ хушрӯ. оли ягон рӯз бо хушрӯ навор мекунам барои подписчиком. иҷада инамиха ҳавлида бо айса дарахтора тоза кардиста буданд. хела буда ҳавлӣ набуданд. ҳавлида пастаяни нестанд. духтаро хуштоманам сексиядан душанбедан. ҳавлӣ камтар аз душанбе дуртарай. иҷада ҳами тобистоно мебиёянд. رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان مجل صلوات. я 3-4 рӯз пешаи рамазон буд ин навор мепартом. гуфтам дига кором бисёр буд мондак. зодрӯзи ҷиянам рафта будам. навор кардам, гуфтам барои подписчиком мепартом. дар ҳами телефоном монд. хостам ҳами рӯз партом. иҷада ина пироги себи ҳами канали мада ҳастай. духтаро хай тортш магазини қати пирожниш аву пироги себи ҳаст. каналамда ба наздикӣ карда будам. кадоми подписчикои нава намедона, дароен духтаро тамошо кунен. 4 сол шуд канал дорам. мепурсен маълумот барои худам дар видео ҳастай маълумот додагим. беҳад пухтупазо бисёрай. тамоми рецепто бо забони тоҷикӣ оддӣ када барои шумо фаҳмондагиам. дар ин моҳи бузург бопазен, ифтор кунен. саломат бошен ки бо мо ҳастен. иҷаш духтаро торти зодрӯзи ҳеварам рафта будем. и рецептам ма пухтам ба наздики пирожни пухтам. духтаро анамо пирожнияй дута кардиян боло ба боло, дута 10 тухма 20 тухм қати. дарунша малина мондиян. ман када будам амхе малина пирожни да кадам. анам хелия ира. дута 10 тухмайне ки болошдан ам хел бо мева ороиш додиян. саломат бошен ки бо мо буден. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. дар ин моҳи бузург худованд мушкилои ҳар яки шуморо осон гардонад.